рӯзе ки ман додардор мешидам ранги ҳама рӯз оддӣ буд. ман қалан хид намекардам ки зиндагии ман аз ҳамин рӯз иборат ранги дигар мегирад. صبح بخیر سر بچه ها بخیزن بازی کن هفته سهر شد بخیزن آخی инай хоб хестам ҷодугар чӣ? کسی سهر میخیزه به خونه فیض و برکت میاره. ин ҳамиша мегирам. очам фақат мара мегуфт ки ман тасаввуроти бисёр дорам. лекин ман дар ёдам соз буд ки кӯдакча ба таксӣ омада буд. кияи? бачам ираби кияй? бачам инай майдача дудартай. мада чӣ меша? дудартай. вақте ӯро дидум сарам аз саволҳо қариб бикафа. ин кияй? барои чӣ омада боша? чӣ ба хе либос пӯшидагияй? чӣ ба қафар беҳак? чӣ ба мара хе нигоҳ дора? ҷанги каратера метона? чӣ гап шидаистай худуш? оҳ асали магиш нашид. рафтем омадам баробар дод мезаду шефӣ мекард. шир мехоҳӣ нӯши? ино нӯш. ҳамира худам фаҳмидам ки дар хонамон шеф ӯай дар байни меҳмонхона аллакай корашро сар кард. додувоиш дар осмон буд. дар маҷлисаш ҳама омода буд. моро фарёд кардӣ. шефчаи ман, мо тайёрем барои ту. додувои вай бисёр мекард. беҳисоб салеркон мешикаст. ҳатто ними шаб ҳам хоб кардан ҳеч кара намемонд. ина ман хоб хестам. чӣ гап шид? чӣ кор шид? ина рафтам бачаҷоном. دادا чӣ гапе меша? шируш ку? шириш дар куҷо буд? гум кардам. ҳама фармони кӯдака ки дастғафсака гӯш мекарданд. мемонен ман хоб барам. девона карден ман. бадгузник. бадгузник. мара яшчира бифаҳмонен ман чихе хоб кунам? бачам мара хидма хоб кардан амондаистан охи. ду пахтара гӯшуда биси хоб ку. давидам агане. ба ман чӣ кор кунам? ина бачаҷону мада пештам ту фақат зиқ наша. мара ҳеч качоқ намекуна. соли 2057 мо бо лейтенанти тирекс махлуқҳои дигар сайёра омадагира кофтаистем. ҳамаи хонаро забт карда гирифтаистай? рост. очай лучай. марам лучакам. як сурат? не. ҷони ман, ту гӯш нашидӣ. туро ҳеҷ ка ҳеҷ чӣ надод. мо бухуб. бачаҷони ман, биё ман лабота тоза кунам. ягон тамом бояд бо оғои Никлипай ба намоиш равем. рост мегӣ Вегас? хай трав, ман гудакора нигоҳ мекунам. не, хубуш трав, ман монда шидагим, я истироҳат кунам. биё хубуш гудака мепурсем. сафедаки ман ки катед беста? оташ ё чаш? мара бугу. шид, ман кати шумо гап дорум. да тоқагӣ. майли? чӣ гап дорӣ бачам? шумо ҳардутон ҳечира хид накардаистен? чира бо хид кунам бачам? кӯдаки овардагитон охи мегум. мегӯен додар тане ки дар додара мона неста ӯро бинем? шумо буда ҳамин гудакча бовар мекунен. бас ки ширинӣ биё монен ҳамин махдам тоқати дестам ки ҳамин гудак рафторош наги калоноай. вақтаре кора ғатонди биё ман бигирам. бачам? як бор нигоҳ кунен шав вай костюм мепӯша. майли охи ҳеҷ гап не? ранги гудакчаи калон метова. охи бо чемаданчаи сиё дора. охи чихи шумо як бор намефаҳмед ки ҳамин гудак ранги 80 солао рафтор мекунад? як бор аҳамиятш битен.
درم تو 5 سالگی تا با خرگوشکت بدی کدش خو میکدی خو نمیکدم ایش دروغ چی کودک ها هر خلا میشوم بچم. هر یک طفل ببهاست اوه همه خونه را خود کده تو همه خونه را خود کدگی جانی ما همه خونه تو هیچ گم هول دودار تای نزدیک شنود شو انا با ایدل جان دوستش میداری فهمیدی بچم ایدل جان یگان وقت